феълан Миргул дар бораи рушди кораш меандешад. дар хона барои духтани либос фармоиш мегирад ва ҳамзамон дар маркази зебоӣ кор мекунад. барои харидани таҷҳизоти ороишӣ қарзи бебозгашт гирифт. кормандони лоиҳаи интихоби мо бо Миргул машваратҳои зарурии соҳибкориро гузаронданд. дар аввали кор бо ҳам овардани чунин занон дар лоиҳа хеле мушкил буд, аммо ҳоло худи занони ширкаткунанда дар бораи ин барнома ба дигарон нақл мекунанд. занонеро ки омӯзиши рушди шахсии маълумоти молӣ гирифтанд ва аллакай грант дарёфт кардаву кори худро оғоз намуданд, барои дигарон намунаи хуб ҳастанд. мамлакат имкон ёфт бо гузаштани чанд тренинг ва як миқдор пул барои харидории мошини дузандагӣ аз вобастагии волидайн раҳо шавад. дар ҳоле ки шавҳараш дар зиндон аст, ӯ 3 фарзандашро саробонӣ мекунад. эрим qolmagandan keyin вақте шавҳарамро зиндонӣ карданд, маҷбур шудам ки ба назди модарам баргардам. шармам меомад ки ба онҳо сарборӣ шудам. маро ба лоиҳа даъват карданд. дар ниҳоят тавассути грант мошинаи дузандагӣ харидам. ҳоло фармоиши зиёд мегирам ва аҳли оила низ барои фурӯхтани ин либосҳо кӯмак мерасонанд. барои кӯмак ба занони дучори мушкил бунёди спидфонд шарқу ғарб соли гузашта даст ба кор шуд. масъулони бунёд мегӯянд вақти ин занон наздиконашонро аз даст медиҳанд, дучори хушунат мешаванд ва ё аз доштани вируси ВИЧ хабар меёбанд, аз зиндагӣ дасту дил мешӯянд. аммо баъди чанд моҳи омӯзиш ҳаёти онҳо комилан дигаргун мешавад. қурбониёни хушунат ва модарони танҳо барои ҳамтоёнашон намунаи ибрат мегарданд. бармегардем ба Тоҷикистон. баъди чандин моҳ як талоши сокини ноҳияи Муминобод ба ҷои кораш барқарор шуд, аммо зоҳиран ӯ аз ин пирӯзӣ хушҳол нест. чаро? дар гузориши навбатӣ мебинем. шарифхон қариб 1 сол барои адолат мубориза бурду ба мақсад расид. ин мубориза безарар набуд. аз 500 моле ки буд, ҳамин 50 сар боқӣ монд. қонунша иҷро карданакина конституция ҷур қонунша иҷро кагишин ами зой лангалуғар лағна оли бо лағнои асосиш несан да кам уғли қаман. ҳоло дар остонаи фасли сармо ба ин сарвати ба амонат гирифтааш менигараду ба оқибат меандешад. намедонам мегам ма ҷобрам вай 50 молира ма хидм битам дамардара ҳақ битам. шарифхон Почоев дар хоҷагии давлатии Тебалай 4 сол сарчупон буд. баҳори соли 2017 вақте ӯ ба раҳбари корхона 10,000 сомонӣ надод, ғайриқонунӣ ӯро аз кор ронданд. моҳи ноябр ӯро додгоҳи ноҳияи Муминобод ба кор барқарор кард. сари раис телефон кард қитан бира мара қитанма фурӯхтан рости гап фурӯхтан додан ки хилб ҳам сумдор вазифадоро сумдоро қитанои ҳукумата гирифтагай ина пандаври шуравида 56 кашар 56,000 мол буд. 56,000 мол ягум чи ба як халқи сарчупону ба як камбағали бечора нарасе, ҳамаша вазифадоро сумдоро гирифтаган. қутан ҷои исти муваққатии Рама аст ки дар назди чарогоҳ аст. 10 мардаҳо моли худро мавсимӣ дар қутанҳо нигаҳ медоранд. шарифхон мегӯяд ҳоло беҷо мондааст. яке аз сарватмандони минтақа замини ӯро соҳибӣ кардааст. бо ина хай бечораи нодор замини марани гирифтааст. ман ҳамин заминда 10-15 сол кор кардагим, саҳмият дорум. шарифхон акнун сарчупони хоҷагии Тебалай 50 сар чорвои беҷомондаро ба кӯчаҳои деҳ мебарорад, ба умеде ки аз кунҷи алаф барои чаридан пайдо мекунанд. вақте заминро барф пӯшонад, намедонад чӣ хоҳад кард. ва дар шаҳри Чанчуни вилояти Ҷилини Чин бар асари боди шадид як лавҳаи 4 метраи тарғиботӣ чапа шуда 4 нафарро маҷрӯҳ намуд. расонаҳои Чин гузориш медиҳанд ки ҳодиса дар назди яке аз фурӯшгоҳҳои бузурги ин шаҳр ба вуқӯъ пайваста аз назари дурбинҳои кӯчагӣ канор намонд. телевизиони маҳаллӣ гузориш медиҳад ки яке аз 4 фарди зиёндида бо ҷароҳатҳои сабук ба шифохона интиқол ёфтанд. ва бинандагони азиз, ин матлаби охири барнома буд. бо хабарҳои бештар шумо метавонед дар вебсайти мо www.ozodi.org ошно шавед. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол аст. агар хостед наворҳои видеои радиои Озодиро тамошо кунед, пас ба канали мо дар YouTube бо номи Озоди видео обуна шавед. фарда субҳи барвақт бароятон навиди бомдодӣ пешниҳод мешавад. бехабар намонед. то он дам худо нигаҳдор.